ассалому алайкум духтарако, ҳама каса хубе назид. Духтаро бозам дар бозори Корвонем, анами хели жемпиракои ангоркаи ғавсака ки да ҳама ҷо 100 сомон дар иҷа 20 сомонай. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯакан. Даставка надоре на? Даставка надоранд духтаро. Бозори Корвон даҳум дароза кати миёен хел рост то охира миёен қариби баромадани тарафи парковка мешавад. Ҳама чӣ духтаро 20 сомона. И хушрӯгии жемпироро бинед. Ина духтаро ай кӯдаки навшудагӣ то 6-7 сола то 34 размер доранд. Ина 20 сомон духтаро. Китачара бен чӣ хушрӯакай 20 сомон. Ина духтаро бо хушрӯша партитан гиред. Ина 20 сомон духтаро. Даставка надорам, сроғара фаҳмондам. Даҳум дарвозаи тарафи Тилобозор катимен то охира ҷошон маълуме тарафи пеши дуошонага тарафи дастшӯйда мешавад. 20 сомон духтаро. Ина 20 сомон жемпирои бачагӣ ангоркан ҳам хеғавса ки хушрӯад. Ина 20 сомон духтаро. Ина 20 сомони. Даставка нест духтаро. Ина ангоркачаи биден чӣ хушрӯ 20 сомон. 20 сомон. Ина спартикача 20 сомон. 20 сомон духтаро. Ишавай холм хезим ҳатман 20 мегум ха аёдтон набра и видео то охиша 20 сомонай. Ина мебне размерошон катиай. ҳам қамолаи хушрӯи босифат 20 сомон. Ина размерои калон алакай. Ина духтаро 20 сомони. Дигоҳ чӣ хушрӯ 20 сомон. Беҳад бисёре расцеткошам ҳастай. Инера бинер алакай синфи 4ум хон 5ум хон духтарако да меша 20 сомон биржача бинер чӣ хушрӯ 20 сомон ҳам духтари ҳам бачагӣ. Ина 20 сомон духтаро. И сумкаи ман дар ҳама ҷо ҳаст. 20 сомон духтаро. Ина хушрӯгира бинер 20 сомон. Мана 20 сомон духтаро. Ҳамаш хулоса 20 сомон, 20 сомон духтаро. И хушрӯгира бинер духтаро. Ангоркаи ғавсака 20 сомони. Мана 20 сомон духтаро. ин шаб бинен жикеча мегӯем 20 сомонай. чизе ки дидаисудем 20 сомон. Ман духтаро сроғара мефаҳмонам. Анан хемам мебарам аз мағоза. Пеш мағоза нестон хали пешода ина даҳум дароза дидем духтаро. ҳам хақати медонем рост миёен. Анам ҷада ҳамин мағозаи 20 сомона мебошад. Столча мондагӣ савдо мекунам. 20 сомон. ина 20 сомон духтаро.